قلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لير روح. ассалому алайкум дӯстони азизи ма, рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. хуш омаден ҳама каса ба канали ма. дӯстони азиз, тарзи тайёр намудани шоколадни рулетро барои шумо пешкаш мекунам. ба мо лозима 5 дуна тухм, 5 қошиқ шакар, 4 қошиқ орд, 1 пачкаи 25 грамма какаои кент ва 1 пачкаи дига 10 грамма разрыхлитель, 2 қошиқ равғани растанӣ, равғани алейна. нигоҳ кунед, аввал тухмҳоро сафедии зарди якҷоя бо миксер лад мезанем. шакарро кам-кам ҳамроҳ карда то сабсафед шуданаш. вақти сабсафед мешавад, орд, какао ва разрыхлителро якҷоя карда бо элакча ҳатман бехта дарунашда ҳамроҳ мекунем. агар хоҳем ба миксер ами каме лад мезанем, да 1-2 дақиқа, бисёр лад намезанем ки объёмаш мешина. ман ҳамихе камтарак ба миксер лад мезанам. ман метонистам ба лопаткарам ковум духтаро, лекин вақт камтар буд. ба миксер ҳами камтарак лад задам, ба лопатка 1 бор кофтао дар лист ҳамроҳ кардам. ҳозир бинед чӣ хел нишон медиҳам. ами орча камакӣ 2 бор тақсим карда меандозем. мисол 4 қошиқ орда, 2 қошиқи бехта ҳамроҳи какао ва разрыхлитель якҷоя. ина тамом духтаро бисёр намезанам ба миксер, равғана ҳамроҳ кардам. анамихе лопатка қатӣ намихели мекобем ша тамом. бисёри бадам ки нашина, ҳами равғанаш ҳамроҳ шава шуд. ҳозир духовкара пешакӣ гирён кардагиам, 150 градус мондагиам. 150 градусда 5-6 дақиқа дар аллакай мепаза духтаро, бисёри бад намонеша. неким маълум меша вақте ки мепаза, хали худаш пузирок мекуна. ами аз шишаи духовка мебинед маълум мешава. духовкаи ма духтаро и ҳозир листи ҳами листи ханза духовкаи беҳади лист калонай ба лист 1 тана мекунам. сантиметри аз ҳар ду тараф мемонам. духтаро кадоме ки хоҳиши кор кардан дошта боша, кадоме ки мехоҳам маблағи иловагӣ ҳар моҳа, ҳар ҳафтаина дошта боша, ҳеҷ вақт ба даромади хонаи мо пул зарар надора. вақте кӯшиш кардем, меҳнат кардем, бо як камбудира мо худмон занҳо метонем ҳал кунем. барои ҳамин ширкатҳо мода шанс додагия. ширкати кореягӣ, ширкати атомӣ бениҳоят ширкати нағзай маоши баланд дора, хариду фурӯш надора. дар ҳами 6 моҳ як бор аз кабинеттон харид мекунед, танҳо 200 сомонда кора пеш мебаред. тамоми маҳсулотҳое ки дар ин ширкат дида мешавад, ҳамаш шифобахш, ҳамаш фоиданок, ҳамаш дараҷаи аввал дай ки дар тамоми ҷаҳон машҳура. касе чӣ маҳсулотиша гирифт пушаймон намешавад. як аз дигарам тавсия ки доден, вай ки гирифт раҳмат мегӯяд, барое ки маҳсулотош бениҳоят фоидаи калон дора, ҳамаш табиияи алафияи гиёҳия. барои ҳамин духтаро метонен ки кор кунен, ҳам регистратсия кунед, бо нархи арзон харидорӣ кунед. тактон дар як структура месозен, 2 одами фаъола мебиёрен, бо одамтон одам оварда кора пеш мебарен, маошҳои баланда ҳаматон сазовор мешавен. ҳама соҳиби кор меша, ҳама пешравишона мекуна. барои ҳами иҷа маҷбурӣ нестед духтаро. агар ки кӯшиш карден, кор карде, шумо ба қуллаҳои баланд, ба зинаҳои баланд мерасен. номерои ҳами апаҷони мада нависен, зулхон, шумо да ҳамара мефаҳмона. ҳамаш ҳами группаи моай духтаро, группаи беҳтаринае ки инами марам кӯшиш кардестам звани агента биромадагиам. шуморо ҳам метонен ки духтаро бироен, кор кунен, ба қуллаҳои баланд бирасен. ҳамин наставне ки хуб боша, шуморо ҳам ёрдам метиҳад, шуморо ҳам ба қуллаҳои баланд мерасонад.
мегирифтем бо аз нав лимои сохта духтароро ба боло мебурдем. Марҳамат бикунам мемон ҳама чизоро. анами хел пухтак бинен чӣ хел пузирокҳои калон калон кар аллакай ма фаҳмидам пухтай. ҳамин хел гарму гарм тобуш медиҳем. камтар лавакош тинктар омадагӣ буд, лекин ба ҳар ҳол тоғурия меша ки лавоша бубарем дахтаро. анами хел кремша бо ҳамроҳи қаймоқи килоакӣ сливки тайёр кардам. 400 грамм сливки бо ҳамроҳи 4 қошиқ шакар ба миксер лад задам. анами хел хушу креми ғавса ки сахтак мешавам. хали килоаки крему дар ҳамаи ҷо мефурӯшанд. ира май бозори гипразем гирифтам, дар бозори сахват астай, бозори меҳригон, сад барг ҳамаи ҷода ҳастай. сливки мегӯянд, сливки ва ё аллакай мефаҳмам шумо чиро дар назар дорен. мегирен ай ҳами килош 25 сомонай. ай ҳами гирифтам ба мазаҳа хеле необычный як вкусош. як хел вақт мегирифтам уқа намефорид, ин форид ма маъқулам шуд. инам хел дахтаро кремша мекунем, сер кремак мекунем ва ягон хел мева дарунашда начинка мекунем. хоҳем банан кунем, хоҳем малина, клубника чизе боша. ма олучаи доноша ҷудо кадаги тайёр дар морозилник дорам. и ами шоколадный бисквит ҳама мева қати ба маза мешава. бо олуча қати кисло-сладкий камта тиршак меша, мазаша ҷой бо тайхай хӯрдан ҳама таъриф кард хонагиё. бароям дахтаро шумо ҳам хали меваора дар тобистон вақти будагишда замараживат кунед, морозилник дамонед, ях кардагӣ истифода баред. ҳатман рулета гармугар мепечунед ки қолаб гира. баъде ки қолаб гирифт, анам хел вай мекунед, осон мешава. топ мехӯра. беҳад рулети ман мягкӣ омадагай бисквитша бинен чӣ хел нозук омадагай дахтаро. ҳатто ай мулоимиша бисквити ма амхали шикастест, ам хел мулоими пузироки хушро омадагай. ози ман вақти мебурам даронша нишон метам, баъд одами мефаҳмидаги бисквитам мефаҳма. амха сер крема кардам, бо камта кремам зиёдӣ кард, амха ду тарафаш бисёр бо крема мондума. болош дам 400 грамм сливки, як рулети ма калон омадагай дахтаро. хушрӯ расондак. дар иҷа салат тайёр кардистам. салати ҳами бо сабзавот осонак, бодиринг, редиска, лимон, укроп, гашнич ва помидору оливкови масло дора дарунашда камтарак намак мекунем. тамом дахтаро ҳамақа чиз. зелёни горошек ба ими шакл ба шакли калон калон ма реза мекунам. беҳад и салати фоиданокай, сер ғизо, сер витаминай. барои ҳамин хостам ҳами тайёр кунам. дилам ҳами кашид. тайёр кардам. бо иҷа хӯроки бульон дохтагим дахтаро. бульон мурғи хонагӣ қати мурғи хонагӣ чӣ хел ба маза меша бульёнаш. ин магазини нестай, и домашний мурғи хонагӣ. ба ҳами тайёр кардам. бульён мам ҷӯшидестай аллакай тайёр шудагӣ. ҳозир иҷа камтарак салат тайёр мекунам, мева реза мекунам. баъд хӯрока мебардорам. ифторам 10 дақиқаи дига мондагӣ. саросима кардистам. дахтаро шумо метонед ки дар ифторҳои худ ба ҳамин меню тайёр кунед. як мотиватсия барои ҳамаи шумо мешава. раҳмат барои дастгириҳотон. подписчикои азизи ман, раҳмат ба ҳамаи шумо ки суханҳои хуб менависед, дастгирӣ мекунед, лайкора бомонед. дуоҳои хубтон ҳазор раҳмати калон дахтаро. саломат бошен. курси китайам мепурсен. курси китай ҳолиам рафтеса кадом мехоҳад курси китайда номеромда нависен. номерома поёни видеода мемонам. баъд дахтаро телеграм канал дорам. телеграм каналамда кадом ягон хел савол дошта бошад, ягон чиз бо хабар шудани бошад, насилкаша мемонам телеграм канали ма дароен. ман уҷода фаъолам. барое ки бисёриҳо наметонанд через VPN даромада телеграми ма дароен дахтаро. телеграмда метонен ки бо ма суҳбат кунед. группаи алоҳида дорам, барои занҳо суҳбат мекунем. анам хел салати бамаза тайёр шуд. баъд иҷода боз дахтаро махита тайёр кардистам. махита, малина, пудина, лимон ҳамашро як дохтам. ба оби лимона хел ҷафидам. пудинаша майда кардам камтар ки бушхушрутар буроя. баъд дахтаро бо ҳами напиткаи спрайт қати якҷоя карда мемонем. беҳад як нӯшокӣ бо лаззат мешавад. иҷода ҳамсоям ош овард. ҳам хел оши бамаза кардай, оши садақа кардай. иҷода бо ош овард. и рамазони пурфайз, и хел рамазони осоне ки гузашт дахтаро.
худованд ҳамеша нигаҳбонмон боша, ҳамаи рамазонода насибмон гардона, то соли дигара худованд тоати ибодатҳомона ба даргоҳш қабул гардона. يا نور الهلال أقبل تعال فالشوق طال وقلب سما نحو سما مترنما لا تنقدر أنت لير روحي دواء رمضان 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 يا حبيب رمضان رمضان ليتك دوما قريب духтаро распаковка чек. Ма аз мастерок чӣ харидам? Аз мағозаи мастерок инам хеле тахтача гирифтам. Ами тахтача дорам духтаро. Инами круглиша ҳамуҷа харида будам. Бинед чӣ хушрӯа охи бақувватай мада маҳқул шу духтаро. Ин майдатар буд. Бинед чанд қай размераш. Ин майда буд. Бо чоркунҷаш мехостум гирифтам чоркунҷашам. Бази распаковка мекунем нишон метиём. Чӣ ҳамин мада маҳқул буд. Ахири гирифтам. ина духтарои яй чормағзай ҳам хе гладкия мягкия беҳад мада маҳқул буд. ҳами ина гирифтам ша набинед яйра гирифтам. баъд креманкиёра нишон медиҳам. ина ёра бинед чӣ хушрӯи креманкиё фасонай золотисти. мадам хеле чиз дар кор буд. ҳам трайфл мекунӣ, ҳам дона мегирӣ дастархонда, ҳам ягон хел десерт мегирӣ. бисёр ролаи бозӣ мекуна. чизи дар кория 6 дорад. я пачкашда 6. ина духтаро ира бинен чӣ хушрӯай золотисти. айёма калонуша гирифта будам. кай мастеро гирифта будам. калон будан. бо майдатарша гирифтам. духтаро ёра мада тӯҳфа кардан аз мағозаи мастерок. ина тахтачаша бинен чӣ хел хушрӯае ба дараҷаҳош мада маҳқул будами гирифтам шай. миннатдорӣ хума ба мағозаи мастерок баён мекунам ки ҳам хел тӯҳфаҳои беҳтарина барои ман тӯҳфа кардан ба муносибати иди саиди фитр дар ин моҳи шарифи рамазон. раҳмати калон ба мағозаи мастерок ки бетараф набуданд. тӯҳфаи беҳтарина ки барои ман тақдим кардан. миннатдорӣ хума бар мағозаи мастерок баён мекунам. духтаро ҳама чизо скидка кардагия ба муносибати иди саиди фитр. духтаро шарфҳои гирифтагирам нишон метиҳам. иҷада 2 пакета, якташай хидма, якташай учамай. ҳозир ман распаковка мекунам. нишон метиҳам. шарф гирифтам. ина бинед шарфи ай ҳами ма доштум ку учамам ҳами вайка бигирма гуфтак лариса. ҳами фирмаи ларисара да ёдтон гирен ка яки рафтен корвон ай ҳами бигирен. духтарои тоҷикистон будаги туркияй ич шуда нағзай духтаро май ҳами дорум. умуман ҷинҷ намешава. я намуд маичниш нағзай ки ҷинҷ намеша пахтаги хуш руай. баъд ҳами цвет необычный цветай. ҳамаи ҷуда нестай. очамда маҳқул шуд. ин мара дид бо яктаи дигай не хеле сангдор гуфта буд. ин свети серишай сангдор. хай бо мебина ку 2 цвет гирифтагим. светли ҳамтариам гирифтагим оз нишон метиҳам. ӯ маҳқул шуд ӯро бигира. кадомиша хай бо худаш вибр куна. ма 2 цвет гирифтам. ба фикрам ами серия вибр мекуна. серия беҳад нағзай бина учай ма ҳам коричневӣ. и дуташ ай учам
ана идуташ ай хадам ҷая духирам гирифтам дахтаро ин хали шейк ҳамиш цветочный будай ман якум бор шейк гирифтам ман шейка чанд сол пеш буша хали да ини духиё чам дида будама иқа мухлисаш набудам ростига ба яке ҳами я магазин омадам гуфтам духӣ мегирам ӯ духиё ки ман маҳқулай ман ӯ боло бо дига нарафтам одами рӯзадор магазин да дидам ҳами маҳқулм шуд буш форид ма вақте ки буровард ҳамира зад цветочный бӯи Виктория Секрета монанд духиш ба гуфтам мешава хай барои ҳаррӯза задан ай гирифтам инҷода духиша шудам ай Лариса бо ҳамун фирма ини хали шахрымда гирифтам однотонный и цветча бежевый цветча дахтарам бежевый чанд та дорум бо маҳқулай ма бо ай намуди хали чи узориш хали гирифтам ирам туркиша бо ини хали ҳами бежевиша бо гирифтам ишам ай ҳамун серира иш бежевиша хай гуфтам кадомиша ча маҳқул кина сериша гира сериша бигира нагира хай серия медонам ки назр бина бежеви хоҳа ина бежевиша метимша ҳами ҳама ин хали просто дахтароко сангша ма тари паласати гирифтам иш пешда мебия хали бисёри гулдори ва иш нафорид ма и матира и дубайские дахтаро ира вообще бинем дига хелай мягкие маълумай худаш ирам хушрӯя мягкие ина ё ҷинҷ мешаванд и ҷинҷ намешава лакера бинем хе маълума и ҷинҷ намеша и ҷинҷ меша ҳар душ пахтагӣ хали маичне и просто мулоимтари бадай нам қачи гирифтам распаковкаи ма дахтаро и дохирада буш фасонак буда хали розови 202 номераш хай нормальный барои ҳар рӯза заданак мешидай раҳмат дахтаро барои дастгириҳо барои комментҳои хуб худованд нигаҳбонтон бошад то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед дар иҷа дахтаро отала кардестам ҳами хел бӯи хушрӯ буромадестай ҳама алафое ки ҳозир буромадай баҳорӣ шибит бубанак чанд намуд алафай дахтаро ҳамхе алафои свежеш бо чихелай буш хушрӯ мебуроя беҳтарин отала мешавад дар ҳами баҳор ҳозир свежигиш қати тайёр кардам чанд намуд оварда нишон метим дахтаро ина бинед ина меёра ҳозир овардан отала кардам ина шибит бубанак кравчак чанд намудай ҳамеёра пешвақт ман номуша намедонистам баъд ки бисёр истифода бурдем баҳорда номуша ҳамаша азёд кардам уже мешиносам чӣ хел намуд ҳаста ира бинед чӣ хел хушрӯай бӯи баҳор мебиёя раҳмат дахтаро барои дастгиритон то наворҳои оянда дар паноҳи Аллоҳи меҳрубон бошед